Ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. Ина имрӯз вақт шид барои шуморо бо як навори нави дига тайёр кардем. Бисёр видеои зурай бардро дар ин навор як матароли фурӯшӣ ҳастай, хонаҳои заминӣ, заминҳои фурӯшӣ ва квартираҳои арзон мешава. Видеои имрӯзаро то охиша тамошо кунем бардро, боварӣ дорам ки шумо да маъқул мешава ягон хонаи замина мехаренда касе ки сум ҷамъ кардагиен. ва аз куҷое ки хона замин квартира дар курай дар комментария бинависен. Агар ягон кас хонаҳай, мошинай, мисол говай, молай чизе ки барои фурӯш дорем бардро ананами рақамҳои десен дар WhatsApp бинависен, дар имошам хай бинависен, мо ответ метем. Ҳамя дона лайки бепала бижиқен, касе меҳмонен подписатсия кунен. Рафтем ака. дӯстони азиз, пешаи ҳамин хонаҳоро сар кардан, гап задан, ҳамин бародара мисол каналша тавсия метам. И бародар каналша наҳуи кардагӣ бидай дар ҳамин видеоҳош видеои мисол мошинҳои фурӯшӣ мемона. Нарх навои мошина мисол мефаҳмен ки чанд шидагия дар Тоҷикистон. Марҳамат бародаро, касе ки хоҳишманди мисол канали мошинҳои фурӯшиен, дар комментария каналша закрепит кардагиам, бидурен тамошо кунен, бешухӣ видеои зур дора. Хидмдам гарани маъқул шид. Оли бидурен ҳамаша мефаҳмен. Дар комментария каналша закрепит кардагим бадро пушаймон намешен. дӯстони азизам, ака навора сар кардем, як ҷода ёнбош кунен, видеои моро бо диққат то охирша тамошо кунен. Якм бародаро ҳамин матарола гап занем, баъд замини хонаҳоро гап мезанем, баъд квартираҳоро ҳам ҳастай. Бародаро, грузовои матароли фурӯшӣ гуфтагия ки ба қувваи аккумулятор мегарда, нахадуай нархиш 12000 сомонай, арзон намешидай, дар шаҳри Бохтарай бародаро. матароли хубайне ки мисол на бензин мехӯра, на газ. ҳамин қувваи аккумулятор қатъияи када гаштан мегирӣ, бор мебарӣ, мисол бор меёрӣ. дар шаҳри Бохтарай нархиш 12000 сомон, арзон намешидай. номерои телефонаш ҳаст, харидорои аниқ занг бизанен. мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. Агар шумо матаролай мисол мошина яна хона дошта бошен, марҳамат, номерои мо мисол аввали видеода мондагиам, фаран дора бародаро чизе боша реклама мекунем. дӯстони азиз, мегзарем ба як замини фурӯшӣ. ин замине десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, тарафи Истиқлолш дабдай. 6 сотиқ заминда дар хона кардагия, як верандора, баня, туалет ҳамаш ҳастай. хона вардоштагия бардоро фақат кришаша мондагия, тамом кришаша мечаспонӣ, мисол я ремонтш мекунӣ, медуро зиндаги кардан мегирӣ. 16 та тахтаи 6 метраи дига дора, як кам аз санг, як кам аз смент, як кам аз бародаро қимам овардагӣ бидиан, документош 100%, нархи хона 90000 сомон. ягон мошинам бита, болои сумам бита, мешава ки сум дар кора гуфтагия бародаро. дӯстони азизам, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. касе ки мухлиси май бародаро, лайкора биҷиқен, касе меҳмонен подписатсия кунен. бародаро, хонаи фасон ҳамин сум медоштам, ози мехаридимаш, бовар ки нархиш зураи. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Боғи Мирӣ. 7 сотиқ заминда дар хона кардагиай. соҳиби хона мега ки хонаро ремонт кардагиай, ҳамом дар дирни хонаҳай, свет дора бародаро, овуш ба наздикӣ мешава. нархиш 90000 сомонӣ мега, бо савдо ҳам мешава, касе харидори аниқ бошен гуфтагия бародаро. бисёр нархи хубайне ки 7 сотиқ замин дар хона дар ноҳияи Файзобод 90000 сомон. ина агар пул дошта бошен, ҳозир бигиренша, бисёр нархи хубайне ки. бародаро, мегзарем ба чорум эълони имрӯза. ина квартираи десем бародаро, ин квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Истаравшан, хонаи Д. дукомната дар 12 этаж қарор дора, 90/5 квадрат дай бародаро, хона без ремонтай. хай шикатурш ба фикрам ки кардагиай, мегирӣ хая ранг борш мекунӣ, медурои зиндагӣ кардан мегирӣ. дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, нархша $80000 мега, бо арзонам мешава. номерои телефонаш ҳастай бародаро, маълумоти бештара занг бизанен, срочни пулш дар корай. дӯстони азиз, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. бародарои хонаи десен заминие қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи 9 километрда. 6 сотиқ заминда 3 дар хона кардагия, 2 та кайлдор дора.
ремонташ миёна ҳоҷатхона ҳамомдора ҳуҷҷатош 100% овсвет ҳаст гирди хона маҳкамаи дарвозаи калони хишрӯам часпондагианша нархша бардоро дагаварной гуфтагия яъне ки нархш бардоро бо маслиҳатай алиша мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе и хонаам бардоро дар шаҳри Душанбе дар 9 километр будай ана ба квартира алиш мекадай нархеш неки дагаварной гуфтагияй номрои телефонаш ҳастай маълумоти бештара занг бизанен ё ягон квартира дошта бошем бардоро алишам кунен. бардоро мегзарем ба эълони навбатӣ ана хаста набошем бардорои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара тарафи даромадани Кауралида будай 10 сотиқ заминда 3 дархона як кайлдор кардагиай ремонтш бардоро шикатурш кардагиай ҳамом дора ҳуҷҷатош қарораш кардагиай ову свет ҳаст бардоро гирди хона маҳкамаи дарвоза мисол часпондагиан нархша 150 000 сомонӣ мега бо арзонам мешава номрои телефонаш ҳастай маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанен. дӯстони азиз ана як хонаи фасони дига касе ки сум дорем бардоро бихарен хонаи фасонай хонаи зурай пушаймон намешен хидмдам гарени маъқул шинеки хонаи фишӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ деҳаи Мадад 8 сотиқ заминда 4 дархона ва як калдори калон дорад ремонтш бардоро евроремонтай мебел консонерша мисол мемона вақти хонаро фурӯша ҳоҷатхона ҳамом дора савнаам дошта бардоро кухниам дора хулоса ҳамаи чира дора ин пула метиву медрои зиндаги кардан мегирӣ ҳуҷҷатош 100% ову светаш постоянияи канализатсияи шаҳрӣ дора бардоро гирди хона маҳкамай нархша $65,000 мега бо арзонам мешава ё ба квартира алишам мешава дар шаҳри Душанбе боша квартира гуфтагия бардоро бисёр нархи хуб айне ки $65,000 агар мисол квартира ам дошта бошен ана мисол алишам мекадай хай бо далчи маслиҳата қатъинами якка мекунен номрои телефонаш ҳастай номрои Тоҷикистон ам ҳастай номерои Россия ам ҳастай дар номерои Россияш WhatsApp дора ина бардоро бо дига суратоша тамошо кунем бо дайнаи бар ҳамаи маълумотоша навистагием ки шумо бифаҳмен ки мисол ҳамин хона чӣ дора чӣ надора оз дига суратоша бардоро тамошо кунен баъд даи мисол хона ана бо квартироам ҳастай. бардоро тамошо кардесен охи ҳамин мухлисои ман бошен тамошо кардан мегирен ки боварӣ дорум бардоро дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода номи пешинаш Регар духонага дар 4 этаж қарор дорад 50 квадратни метрай квартира бардоро чӣ хеле гуфтам дар шаҳри Турсунзода дар 4 микрорайонаш дом бардоро новостройкаи хона без ремонт коробка чӣ хеле дастурат десен ана соҳиби квартира мега ки ду комнатаи туалет ва наш ана ҷудоай яъне ки отдельния бардоро нархиш 190,000 сомонӣ мега арзонам мекуна мегириш хай бардоро мисоли аввал ана шикатурш кардагия хай ранг борш мекунӣ медрои зиндаги кардан мегирӣ 190,000 сомон духонага дар шаҳри Турсунзода занг бизанен. дӯстони азиз ин ҳами доми фасона десен ҳами дом дагиҷоай ки мега хай бе ман хидам бугум ин дом бардоро дар Душанбеай доми фасонай квартираай хушу гӯш кунен квартира фишӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе якхонага дар 10 этаж қарор дорад 43 квадратни метр тарафи Гипраземда дом бардоро новостройкаи хона без ремонт коробка соҳиби ана хона мега ки маслиҳат дора айни ҳол бардоро кораш дар 8 ошиёна рафтесай мақсад дом бардоро то 8 ошиёна рафтагӣ бидай нархиш 188,000 сомонӣ мега мумкин хай бардоро арзон куна доми фасон айне ки занг бизанен маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз эълонмона давом метем аз ки ҷое ки замин хона квартира дар курай дар комментария бинависен ва ҳамия дона лайки бепламаётон набурорен касе меҳмонен подписатсия кунен бардорои квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд якхонага дар 5 этаж қарор дорад 43 бахш бардоро 46 квадратни метрай 28 микрорайонай дом бардоро новостройкаи хона без ремонт коробка нархиш 185,000 сомонӣ мега
46 квадратаи бардро якхонага дар шаҳри Хуҷанд 185 000 сомонӣ. номерои телефонаш ҳастад, номерои Тоҷикистонай, касе харидори аниқ бошен, занг бизанед. бардори квартире десен қарор дорад дар шаҳри Бустон, ана Чкалус пештара. Якхонага дар 2 этаж қарор дорад, 35 квадратни метр, райони Победа. домои пешинаи бардор хона ремонт дорад. соҳиби квартира мега ки продаю однокомнатную квартиру на второй этаж с ремонтом. бардор хай русиро ба фирм ёд гирифтам. нархиш 167 000 сомонӣ мега, арзона мешава. бисёр нархи хуб айне ки дар шаҳри Бустон якхонага нархиш 167 000 сомонӣ арзона мекадай. харидори аниқ занг бизанед. бардори ҳиссорӣ, ҳанами квартира барои шумоай. бисёр тамнави сабден ки ай шаҳри сор ягон квартира шава бонем, бардро ина як квартираи фасонай. хай мегири бардро ана коробка я ремонт мекунӣ, ҷои создай. квартира фичи қарор дорад дар шаҳри Сор, духонага дар 2 этаж қарор дорад, 61 квадратни метр, дар 8 микрорайони шаҳри Сор будай. дом бардро навастройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира мега ки анаи квартира десен дар шаҳри Сорай, 8 микрорайонашда, поёни бозор, тарафи тахта бозорашда. касе ки конкретни харидор бошен, мисол телефон кунен, ҳамаша мефаҳмонам. нархиш 190 000 сомонӣ арзона мекуна. занг бизанед харидори аниқ. дӯстони азиз, мегзарем ба 13 эълони имрӯза. бисёри бардорон нависавданд ки аз ноҳияи Абдурахмони Ҷомирам квартираи арзон биёвен. бардор ай тарафҳо аки хонаи заминӣ ё квартира мада камтар рӯй мекунанд. ина бардор як квартираи арзонтар ёфтем аз ноҳияи Абдурахмони Ҷомиай. якхонага дар 3 этаж қарор дорад, 55 квадратни метр, ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ, пештара кӯйбеш, касе намедона. дом бардро навастройкаи хона без ремонт, коробка. нарша бардро 160 000 сомонӣ мега, алиша мешава, мумкин хай бардро арзонам куна. номерои телефонаш ҳастад, маълумоти бештара да ҳамин рақамҳо занг бизанед, квартираи арзона аз ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ бихаред. дӯстони азизам, ин буд навори хонаҳои фурӯши имрӯза. чӣ хел буд бардоро, маъқул шид нашид, хайру сигаб намедонам. хай маъқул шидам нашида бошам, бардоро барои меҳнатҳои мо, барои ҳам чақчақҳои мо ҳам як дона лайки бепала биҷиқен, касе меҳмонен, инем кнопкаи подписатсияро биҷиқен, то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. ва бардоро иҷа аки видеоро баҳо метиҳен. ҳам баҳои 5 биҷиқен, ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима чақчақ када тамошо карден. раҳмат барои дастгиритон бардоро, раҳмат барои лайкотон, раҳмат ки дар комментария мисол фикрҳои фасонтон менависен. бо мо мехонем, хеле хирсанд мешем бардоро. зинда бошен. ана то видеоҳои анда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. хитона эҳтиёт кунед. хайр.